Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ин видеои мо аз корвон тарафи пажар каноли Вои Дарвоза якум ряд пешниҳоди шумо гардида истодааст ва навори навбатии мо доир ба намин бамбук ламиражу мешава ки гилои новинка омадагӣ ҳастай сангои майдакати набине беҳад хушрӯ ани цветаш цвети ҷинсияй билаш гули чорни принц. Марҳамат, агар дар кор бошад нависед 190 сомон 3 метраш санги майдаш санги ки анамхи пирра задагиай қолаби хушрӯкати инаи дигар рангшай сиёҳшай дидед чӣ хушрӯ санг задагиай 190 сомон нархи донашай касе опта мегирад бо арзон мешава. Инаи ранги сабзаш касоне ки мисол ранги сабз мехоҳанд инаи намуд ҳаст. Санги калонаш бо арзонтарай дариҷа фақат дар ин дуконе ки ма ба навор гирифтагим фақат санги майдакати кор мекунанд ва беҳад хушрӯ меояд материал барои авай ҳам ҳамира ба навор гирифтагим. Ина тигриш бамбука тигриш дидед ям санги дизайнери задагиай санги майда бамбука аз наздик мехоҳам нишонтим ғавсай бамбук ламираш ино чӣ намешаванд хушрӯшанд бо иҷода дутта гули дига паплини ҳастай ино агар дар хотир дошта бошад дар вай буд дар паплинои доинг ин нусха буд ҳозир бошад дар бамбук ламираш буромадаям ин нусха ина бинед санги дизайн ранги сиёҳ ва ранги сери и гулгули евростилай чӣ хеле ки медонед хушрӯ мебуроя киртада метавонед аз ин харидорӣ кунед инам ами нархи 3 метраш донада 190 сомон. Ина марҳамат бори дигар хушрӯтарак нишон метим барои шумо. тамошобинони азиз анамин намуд радуга ино нусхаҳошон дар паплин буд чӣ хеле медонед беҳад кам ёфт буд тез харидорӣ мекарданд чанд маротибае ки омада буд тез мехариданша ҳозир бошад дар ламираж аста ин нусха ина марҳамат дизайн кардагианд санги калонкати иҷа ранги сиёҳуш ҳастай ранги кабутуш ҳозир бо кадом ранге ки аст ушаб нишон метим нархи ино як либосуш 120 сомон ламиражи тозаи хушрӯ ина марҳамат агар дар кор бошад нависе доставка мекунем ҳозир ранги дигашам нишон метим ина бинед хеле ай и дӯстони азиз и вай нестай чӣ мегам попов задаги нест иам хе рисункаяй на кабуташ ва ана ранги дигараш рисункаи розовиш иявам хе сангои сваровски калонкати ороиш дода иштагиай санги дизайнери кардаги ҳаст ина бинед мо савдогар нестем апана савдогар дарунда бахшиш дӯстони азиз ана иҷада бо ҳастай ина бинед агари дар кор боша нависед 120 сомон нархи 3 метраш ана ҳаст ана ин намуд ина бинед чӣ хушрӯ 170 сомон ина сабз розви ва сирх дида дӯстони азиз ламираж ямам хе 160 мумкин тяна мегила ина марҳамат беҳтарин материалҳо барои шумо оз бо ягон новинкаи дига боша ягон чизе ки дидагӣ набошед ва ёрам дар видеои мо ва ёрам кӯшиш мекунам ки пешниҳоди шумо гардонам дариҷа дина видеои ламираж дама паплини эвая ламиражи нигина амонқул вара зарча нишон дода будам а ҳозир боша савзша бинед иям хушрӯ иё 170 сомон 3 метраш бо ҳастай ина блескдоро инаам ам хел санги майдаш 170 сомон донада оптум дарзон мешаванд ана ини рангаш ранги бисёр мехаридаги ранги асосиш ана ияй игина амонқулвара 170 ранги нархи донаш и бо арзон мешавад дӯстони азиз нависед бо пурратар мефаҳмонам нами гуло ҳамаш гулои ламираш ана иям бамбукаями неа ламиража иям ана ламиражо
қиматаш 170 сомон. ана бинед ина сабзе ки ма ози гуфтам барои шумо глинигина амоқулвара ана ранги сабзаш дина зарча нишон дода будам агар видеои дирӯзара тамошо карда бошед ана гли қоша қаср иш қиматтарак будай сангиш зиёд будай 200 сомон наминамудуш барои ки сангиш беҳад зиёдай диде ранги розовиам дора аз ин ози ранги розовишам нишон метиҳем онаи глошам тамошо кунед глои хушрӯ аҷоиб фасон агар дар кор бошад нависед ана гли тигрӣ ҳаст 3 метраш 170 сомон нархи дона касе оптум мегира бо нависед пурратар мефаҳмонам анами гли қасре ки инамам нарха сифати дигар корейский ламираж меган айра сангша бинед хеле зиёд рафтагӣ ҳаст аз янами сабаб нархи дигартарай ва худшам ламираж сабукай инамудуш сабукакай набинед дуранг дора анами ламиража бисёр харидорӣ кардам подписчикои мо анами гила як бор хостум барои шумо нишон диҳам барои он шахсоне ки то ҳол ин намуд гила надидиянд дар видеоҳои мо ман намедонам 4 ё 5 видео пеш ман ира нишон дода будам 4 ё 5 видео пеши ламираж ина марҳамат ям 170 сомон гулош манам хе сирхакои ҷудогона сангои майдаи дизайнери кати сангои тоза бинед аҷоибот омадагиай ям ҳанами хел нархаш 3 метраш 170 сомон нархи донаш оптумуш бо арзон мешава бо чӣ ҳаст ози мебинем ана бо аз анаи намуд гило ҳастай блеск доран дидед иноям амхе сабз дора кариш анаи гила бо хостум як бори дигар шумо да нишон диҳам иям ваяй нусхаи паплин буд и паплини туркӣ буд нусхаш баъд бо доинг да задан ами нусхара бовар кунед беҳад хушрӯ харидагӣ будан дар паплинаш ҳози бошад анами хел дар ламираж биромадагиай ҳами гил марҳамат ина кабутуш ҳастай зардш ҳастай ва анамхе бирӯзовуш ҳастай гулошон чӣ хеле ки мебинед сангчоҳошон дар анами гулошон гили сангчоҳи майда кати оро дода шудагиай марҳамат бисёр вақт менависанд ки ламираж чӣ намуд материалай тамошобинони азиз ламираж медонед вилюрай вилюри имхе резинка бури резинка ам меган ҳам хеле ай материалаш баъд ана ира бисёр харидорӣ мекунанд подписчикои мо анами намуд тигра 180 сомон ай иношам иёш 170 сомон а инаш 180 сомон барое ки и сор дора сорти хушрӯвуш анами ай сангошам хушрӯй хуча материалаш анами таҳтча бинед хеле ай фасон онам бихе дӯстони азиз дар кор бошад нависед дар рӯи экран ҳаст рақамҳои мо доставка мекунем ба Русия пурра бо дар WhatsApp ма ба шумо мефаҳмонам дар бораи доставка